Alhamdulillah, майкаҳои баланде ба мо пасина мезаба. Тоҷикистон! Мы еще вернемся сильнее. Салом бачаҳо, ҳама хубен созем. Бошум боз ман Нуриддин. Имрӯз мебинем ва разбор анализ мекунем ҷанги Каримро дар Қазоқистон ҳамакаса. Дуюм мебинем чӣ хел бародари мо Муҳаммад Перс Хайбатиро дар Қазоқистон талпавой ҳамакаса заданд бачаҳо. пеш аз сар кардан ман як вақти шуморо мекунам бачаҳои азиз, агар ки мехоста бошад запчасти мошинро бо нархҳои 10% арзон бихарад, ҳатман ба ман бинесад ба телеграм. Ман барои шумо запчастиҳоро хеле арзон дастрас мекунам, доставка яъне доставка мекунам ба куҷои Россия бошад, ба Тоҷикистон ҳам бошад. Сар кардем аз ҷанги бародари мо Карим Мадрахимов. Бачаҳо, чӣ хел ҷанг буд, чӣ хел ҷанги хуб. Чхел аз сар то охир нишаста волнение доштум. Афсус, ин ҷанг мебошад. Имрӯз ту мезани, бага тура. Ман ин ҷангро дар прямой эфир дидам. Баъд боз як бор дидам. Биёед сар мекунем аз якум раунд. Дар якум раунд Карим ҳаракат карда ба пеш рафт. Вале тагир ударҳояш бисёрияш точечный буд, яъне дар ҳадаф расид. Дар якум раунд фақат рост бо ударка гузашт. Барба набуд, нашуд. Дуюм раунд гузарем, Карим хеле хуб сар кард. Рақиби худро ба замин афтонд. Фақат прессинг карда пеш рафт. Дуюм раундро Карим гирифт. Сеюм раунд ногаҳонӣ тагир ба барба гузашт. Ин як плани тагир буд, ин маълум буд. Каримро ба замин афтонда нигоҳ дошт. Чӣ хел ки набошад бачаҳо, тагир дар боло буд ва то охири раунд нагузошт Карим бихезад. Барои ҳамин сеюм раунд ба тагир рафт. Чорум раунд мисли сеюм раунд ба барба гузашт. Карим ҳаракат кард треугольник гирифта буғӣ кунад. Як 4-5 бор ҳаракат кард, вале афсус нашуд бачаҳо. Панҷум раунд аз сар то охир дар барба гузашт. Якум тагир афтонд, баъд Карим боз тагир афтонд, баъд Карим боз як бори дигар ҳаракат кард треугольник гирифта буғӣ кунад. Афсус нашуд бачаҳо. Барои ман панҷум раунд нича буд. Ман ҳайрон шудам, чӣ хел ҳамаи судиҳо ба тагир бали худро донанд. Ман фикр кардам разделӣ мешавад ё нича. Чӣ хел ки набошад, ин ҷанги на он қадри хуби Карим буд. Барои ин бачаҳо Карим худаш розӣ шуд ба ин мағлубият ва ин бо тарафи мусбии ӯро нишон медиҳад. Барои ин ки варзишгарон одилона ҳам ғалаба ва ҳам мағлубияташро ба тан гирад. Проблема бисёр буд бачаҳо. Проблема ки бисёр буд бо Карим таъсири худро расонд. Якум Каримро аз Русия ихроҷ карданд. Ин як стресси калон буд барои ӯ. Фикр мекунед, ҳаёти шуморо гирифтанд, иваз карданд. Ватан чӣ хел ки набошад, Карим дар Русия калон шудааст. Дӯстонаш, оилааш дар Русия ҳастанд. Дуюм чиз ҳамин аст ки тренерош бо худаш набуданд. Дар Тоҷикистон бо варзишгарони хуб машқ карда бошад ҳам тренер худ бачаҳо боз дигар аст. Духтаре ки номаш Афилия мебошад, Каримро тренерӣ мекард, хеле зур аст. ӯ Каримро хуб медонад ва онҳо як чанд сол бо ҳамдигар машқ мекарданд ва ҳама чизи якдигарро хуб медонистанд. Машқҳоро дар кӯҳҳои Кавказ мегузаронданд. Барои Карим ин ҳамаш хеле маъқул буд ва барои ҳамин чӣ хеле ки набошад, ба Карим таъсири худро расонид бачаҳо. Дар вақти ҷанг ин маълум буд. Барои ҳамин умедворам Карим ин вақтҳо мушкилро аз сар гузаронда боз хубтар мешавад. Боз дар ин мусобиқа Карим дар охир баромада ба ҷангори қазоқӣ Муратбек Қасимбаев визов пардохт. Яъне даъват кард ба ҷанг. Қасимбаев ки одами хеле хуб аст, ба даъвати Карим оромона ҷавоб дода гуфт: ман ҳоло бо Перс ва Шавхал ҷанг карданам зарур бачаҳо. Баъд аз он метавонам бо ту ҷанг кунам Карим. Карим дар ин ҳолат маладес аст, барои ин ки ӯ дар хардкор бисёр ҷанг ва чемпион дар ду вазн буд. Ва Карим бисёр вақт мегуфт: бачаҳо, ба ман ҷанговарони шинохтаринро диҳед. Охир ман сазовор ҳастам. Агар дар ёд дошта бошед, бо Перс як конфликт дошт ва мехост бо ӯ ҷанг кунад. Лекин ман фикр кардам Карим Диего Брандои брезилягӣ ё ин ки Дамирро ба ҷанг даъват мекунад. Барои он ки онҳо дар UFC ҷанг карда буданд ва бисёри кас мешиносанд. Чӣ хеле ки набошад, Карим кори дуруст кард. Ӯ бояд бо шинохтаринҳо ҷанг кунад бачаҳо. Дар ҳамон Қазоқистон ҳамлети мо Муҳаммад Перс Хайбатиро талпавой якчанд бачаҳои қазоқ заданд. Бо гуфти худи Перс, якчанд нафар омада гапҳои безеб дашом зада заданӣ шуданд. Чӣ хел ки мебинед,
чашмаш сахт осеб дидааст ва ба ин нигоҳ накарда перс ба саҳна баромада бо Қосимбой фейс ту фейс кард. Дар саҳна ба ҳамон бачаҳои задагӣ ишора карду гуфт: агар шумо мужик бошен, як ба як буромада бо ман ҷанг кунед. Лекин ҳеҷ кас набуромад. Барои чӣ Персро задан қазоқҳо? Ҷавоб метиҳам ба ин саволи шумо. 3 сол пеш Перс бо ҷанговари қазоқӣ Муратбек Касимбай ҷанг карда буд ва дар он ҷанг Перс ғолиб омада буд. Ва баъд аз ҷанг Перс бо Қосимбой нофаҳмӣ карда гапҳои қабеҳ ба якдигар заданд. Қосимбой ин мағлубиятро қабул накарда то ҳамин вақт мехоҳад бо Перс ҷанг карда реванш гирад ва барои ин ба сӯи Перс фақат суханҳои бад мезанад. Мегӯяд: Перс, ту маймун ҳастӣ, Перс, ту як ҳайвон ҳастӣ. Ва Перс албатта хомӯш наистода ба сӯи Қосимбой ҷавоби дағалона метиҳад ва мухлисони Қосимбой ин суханҳои Персро ба ёд оварда ӯро мезананд. Чӣ хел ки набошад, Перс дар Қазоқистон меҳмон буд ва задани ӯ хеле кори паст мебошад ва мо ба Перс саломатӣ орзумандем ва ҳамакаса ҷангашро ждат дорем бачаҳо. Дар охир чӣ гуфтин гап бачаҳо? Чӣ хел ки набошад, Перс ҳаммиллати мо бошад, ман мехостам ки Карим бо Перс ҷанг кунад, барои ин ки барои Карим ин хеле ҷанги як чӣ гум, як барои хайп хеле хуб. Барои ин ман мехоҳам ки Карим ҳатман бо Перс ҷанг кунад. Ин хеле барои ман як интересни бачаҳо. Агар шумо ин бойро мехостед бошед, ҳатман ба комментарий нависед, оё Карим бо Перс ҷанг кунад ё бо дигар варзишкар. Барои ман ин хеле зарури бачаҳои азиз. Бачаҳо, ҳамин буд хабарҳои ҳафта. ҳатман лайк монем, подписация кунен то охири ҳафта бачаҳо. Раҳматҳои калон.